Ассалому алейкум, бародари азиз. Созем хубан, иншоаллоҳ саломатиё хубай. Бародари азиз, рости гап чанд қабаду қайфиро қачиё меҳаракат мекунем, бисёртар кунем ки видеора, аммо мутаассифона бисёртар корҳо бисёр мешавад, чизо бисёр мешавад, наметонем ки ҳамаи видеоро бикунем. Мақсад чиye, бародари азиз? Ҳаракат кунем, дастгири якдигар бошем. Рости гап ҳамин ҳаромзодаро партофтам. Ман намедонам ин ҳаром ба ҷои бига ки хай бахшиш ман хаторо кардам, узри зиёд. Мақсад ман хай хатои ман мефаҳмам, аммо мутаассифона ҳаром бу дар ҳама ҷо угража дорад, дар ҳама ҷо намедонам чӣ кор кайста ин ҳаромизода. Ба ҳамин хотир бародари азиз, кадоме ки мешиносед, кадоме ки дар ҷои дидагиаша, срочно агар битонед алоқа доред, ҳамин ҳаромро биқапемша. ҳати бадбахт тамоми модароро фреб мекунад, тамоми мардуми майли ҳама дар мардуми Ӯзбекистон шарманда мекунад. Агар бародари азиз, лайка биҷиқем, лайк болош ҳамин ҳаромзода биёвем. хоҳиш мекунам лайк, як лайк шумо чӣ намера бародари азиз, як лайк шумо ягон чиз дареғ надорен, биҷиқен, як лайка беҳтарин мешавад, биҷиқенаш. ба хотири худо биҷиқем бародари азиз, 30-40-50 нафаре биҷиқен, 30-40-50 нафарга боз зиёд мешавад. Шояд як кас бишносаш, шояд як кас бишноса мира. Чига бо қавуқура дохтаям хел. биҷиқем бародаро 35 нафаре бачам 35 та лайк уқами ай шумо чокедака ҳеч не бародар, алҳамдулиллаҳ созам хуб бародари азиз, биҷиқем лайка 35 ка бо 35 чи бо 35 касга зиёд мешам. хе 40 нафар диди чанд ка лайк биҷиқем хе бародари зиёд мешем. биҷиқем лайка мардум зиёд чо паҳн ки подлитса кунем видеора, як эфир кунем ҳамин бадбахти ҳарома биёбем ки беҳад мардума фреб кесем. Алейкум салом. Абдуҳаким Ҳалимович, маймун дар хонатонай. Хорошо? Хурод созек, алҳамдулиллаҳ соз хуб. Дар хонатон дутта маймунай. Фаҳмиди кира гуфтам ака? ба хотир бародари азиз, ҳама каса биҷиқен лайка паҳн шавад видео, иншоаллоҳ ки алейкум басалом. Алҳамдулиллаҳ соз хуб. Шумо созед хуб ё хуб ҷон бародари азиз? Тенҷи хуби, коро хуб, зиндагиё хуб? Алҳамдулиллаҳ хуб бародар. Чӣ гап боша? бародари азиз, 40 нафаре биҷиқен лайка ҳамин бадбахте ки даста зане ки дар глав мебинеша, ҳамин ҳаромзода тамоми модарову апаву хоҳраро фреб мекунад. Алейкум басалом замира бону. фреб мекунад, сиделка мега, пула мегира, чорни списка мепарти ҳамада. ҳаммара. фаҳмидестем бародари азиз? ҳаммара ҳамхе чорни списка мепартоя. мақсад чӣ намекунад? алейкум салом. камтар шарм куне оқи падар гум шуанҷа ҳаромзода беномус оқи тра чӣ гап зане чӣ паат оқи гап дори номр дорума паат ранги ҳами чӣ вор меброи такавру чӣ гапа яка ҳеҷ гап нест бародари азиз. кор рафтест майда шукри худо, майда рафтест. ба ин хотир бародари азиз, бадурен лайка биҷиқем то ҳамин ҳаромзодара биёвем. беҳад занакура фреб бад кеста бениҳоят. чӣ гап шуда ака? ин ҳамин зане ки дар главни сурача мебинен, ҳамин зан мақсад модарро кори сиделка мега ҳастаям хе мепартоян, аммо мутаассифона фреб мекунад. алейкум фребгари калон худути ҳайвон модартай дар хонатонай, фаҳмидӣ? падартай, беномуси падартай ва беномуси модартай ки тро ҳамин ақлдудагия ҳаромзода. ин ҳаромзода нехеле заблокир чӣ мекунем меирава. ҳати ҳаром тора ки тарбия мета? ҳамиро ман намедонам ҳамиро ки тарбия мета. ҳамиро ягон зан, ягон падар модар тарбия метам ки ҳаром таваллуд мешаванд. ё ёрам ба фикрем ки ҳамин чизи ҳаром таваллуд шудаган аҳамият натед лораҷон. падар налати ҳаром охи ту оқи падару қачӣ бошӣ ку бихиайтани ҳамиё ҷавоб бите, ку қапили модарро бар бигардон. алҳамдулиллаҳ заринабону ту қодамгарӣ надорию ха ҳеҷ гап не. отай кадом не брат ахорат накун, ман омадам, хуш омадам. гап нест, хуш наомадӣ. чо кардем бародаро, чӣ ҳол дорем? шоирабону алейкум басалом. просто ҳайрон мешавам ки чӣ ба ҳамин мардуми мо барои як хубӣ ҳаракат мекунем, не ки паданалатам баъзеҳош паат бихеб чӣ кор кардан бест. алҳамдулиллаҳ бародари азиз, соз хуб. паат
آخه این قدر ما حرکت میکنیم، این قدر ما چی میکنیم، این قدر ما پسترات میکنیم نکی میبروی آخی پدا در کامنتر من ایسه چی ماییتا ایتا просто обидно, да, обидно, ки ты мард боши, ты шер нар боши, любой номер мара любой зотиш медон, ку занг биза, ты бейнамуси бадбахт намедои корчи гапай, бад медрои хи гап мезани. Ты мардак боши, меброй мегуи ки акарем хем хила. Просто обидно, да. Но номер ма да любой хамчи ты гап зани, ты бро номер мара занг биза гап зан боши биохи, просто обидно хай. Ки меброй да имҷа банги саг меҷа ки چون اسپیسکات میکنن میره تا سگی بگوی باندوری با میره راست ما حرکت میکنیم امی الحمدلله پلی چندین مادر رو جالکه گشت چندین مادر گشت روی پلاش دادن چندین چیزا میشه و به نام خدا کو بسیاریات فکر میکنین ما میتونم کنم میره مثالی گپ سون بار کار کنه که من در کار نیست ما چیست از برای خدا میکنم میرم به خاطر یکی مرا خداوند خودش میتیبه رزق خداوند خودش میتیبه ما با دید نه دو دنیا هست همه چیز با همین خاطر برادرای عزیز بسیارت میدونم که همین حرکت میکنن دوی احمق نفهمیدم برات گفته حاجی رستم یافتی که نه راستی گپ نیافتم شب باید تا جایی میدونم خونه شون رفتگیه برادر جان خونه شون رفتگیه با فکرم просто برادرای عزیز همین دستگیر یکدیگر باشین همه چیز میشه و به خدا که خداوند همین بیزو لوبای تریتور همین آدم حرکت دیستریتنا خداوند خودش میتیته امینتی عصبتون مونده نکن برای به عقل زبلاکی رو چکنین گب نیست زمیر بانو الله همه وقت نگه باور که کو همین پتیشکوی ما باور نکنین انا چند فویزش زن هسته نکی زنهای بهترین در همینجا هسته همه وقت میدونن دوام میکنن همه وقت سخنهای خوب از زنها بیشتر میگن که خورا داری علیکت سلام برادر عزیز چی گپ باشد برادر عزیز نمی زنه که در همینجا میمونید دیدینشه همین زن نامش گلیستان هسته یا حرام زنی هست که مردم را سیدیل که کار دارم میگه گروه دارم که مردم فریب میکنه پلان میپارته چون پیسکات میپارته امروز پگا و یه وقت بسیاری بد نویسی و چون پیسکات میره فهمیدی وقتی که زنگش میزنی میگه ما را غم داد ما را که راز نیست تو سومش گفتی ها گفت نمیدوز کاریت بود نه کی چون پیسکات میکنه میره با روسیه یک دو تا اکسیون بودنش نمیدونم یک دو تا بودنش برای فوکسان گفت فهمیم یک دو تا اکسیون بودنش فهمیم مخ برادر عزیز ما هم نمیدونیم مخ یک جا این حرامیو با ویدیو زنگ نمیگب نمیزنی حرامیو با پچخشن شو نمیتیم مردکو در سایتوی زنکو میدرویان مردکو در سایتوی زنکو میدرویان نمیدونم که راستیگه کی در جا میدروه کی چیکار میکنه پروت دست امی گپ شو ندارم ده امی دیستیویتین هستند ده بچه بجق 40-50 نفر این بجق نه بچه الحمدلله سوزم برادر عزیز خیلی سوز خوبه دوای احمق سکوت و در جان گپ نیست برادر عزیز خداوند نگهبان توبه زنکی بی عقل ما پیش در مسکو یگم دخته هست کارگر کار داریم کارگر کار چی کاره برادر جان در واتساپ نیست انشالله میابیم چی بانی برادر عزیز بجی خیام لایک گفته ای که لغت چپش کنیم برو آمدی رسیدی حاجی جان خونه دا اجداد داریم انشالله نه حاضی رسیدم برای همین زنک با بیسیوتر دامه و شکایت و تلفن بیسیوتر همیشید میای فکر کنم بخت دیدم نورخت دیدم زنگ زدگی باور کنیم بیرون به نهایت خنک هم بگی چه کردیم باور که سلیش کم خنک ای یه خوب باور که خوبم کامیرم باور که اکا غذا بیجی قیش نوم قطعی گاب نیست برا جان نوروز بک میفهمم شما جان باور کردم که یک صد چند تا تلفن دیگری وایرونش دیگری نه تلفن دیگری میبینی نه وایرونش دیگه вообще اکرانش صاف نیست نو کاکش میتوی نه بالاکش میتوی تمام زد شکسته
задак шикаста. салом алейкум вассалом, алейкум вассалом, алейкум вассалом, алейкум вассалом. бародари азиз мегум ку хоб меҷахамам хоб ба худо ки инами бавар ки як кор қат мебурам мегӯй 10 кори дига мебура иш ба иҷа иш ба иҷа мега иш ба иҷа иш ба иҷа иш ба иҷа ҳама хе меравам. салом алейкум дораҷон ҳами гулистон не хокистон пул гузарондум дар карташ имрӯз пага гуфта мара заблокировать кардак худованд ҷазир гардонаш нолаи фарзандош даст. апай ҷон дар ватсап мурой ки иншалло ки бо и видео следующий видеоша мекунам бо баха. салом алейкум дар видео дар следующий видео боше мемонам чӣ бароиш ки ана чӣ ном дора чӣ мегам чекоша дар ватсап марой ки иншалло чӣ бане номи мара ҳамҷа ягон бинавиш номра мара ки медонам ҷа бинависен ами чиё гуфта диспетчеро ку биро бинависен. الحمدلله برادر خیلی سازی خوبی سلامتی خوبه مطرفتید خدا خوب سلیش کم. این زن از ناحیه شهرینو دهه قدیجویبور می شود لیکن در طرف کلوب با شوهر برآمدگی امی نوبیک جکسنی اگر برادر عزیز تامی آدم بشناسی بدونی با خاطر خدا با خاطر همه قمادرای غریب در نمره واتساپ ما بنویس برادر میرم مو در ویدیو اسلیج جوینده همه ادرسش بگیم شه تو مردم بیابان شه راست میگه اهمیت هست نمی چی وقت که برای خوجه قدم نمیدونم باید یک مینوت برادر عزیز یک مینوت باید که او نگیرم مگر تری نمیشه یک مینوت بستین که برادر عزیز همین کدومی هستی نمره واتساپ مرا اینجا بنویسین برای شیرای نار که هم نمره واتساپ مرا کی میدونه بنویسین نمره زنده باشی برای چیکار گپ نیست زنه که نوترس خداوند ان شاء الله شروع نشون میتم نخم مگر خوب جقی دیگه مسئلهش کم. علیکم سلام حاضی مادری همین زن در شعبه احیاگری بیمارخانه ناحیه شهرینو در حالت وزمین است. خوب است برادر عزیز این چیز انا تا کجا که دلیل داره خیلی ما دیگه سواد روی کرده بکی مادرم در همین حالت های ما گفتم مایل مادر در همین حالت تو علاقه برو تو مردم آرام کنی توش نه مردم همین خیلی سینما میگرده میگه که تو خدایی تو چی کی چه کارو میکنی بیو دستی زنکو دبته چورش میبینی مو تو زرینه همه گابدت گاب نزا اومان تو گاب نزا همه گابدت گاب نزا وای بوی شده ایزنک ایشوتی آدمام ای روزی الله خور زدیدش که دیگه مادر در یک چیه اینه برادرم توش نمیدونم دستین مرا ما روی کرده بود یک صورت که مادر در جای همون جراحی خانه های ما روی کرده کنش نسومی حرام میزنه ای خودت ای فرزند ای مادرت میزنه میبرویا ای بچه 20000 قریبی چه 40-50 آدم رو گیفریب کرده گیه ها بچه کنش نمیزنه میبرویا حرام زاده در یگونجا کار نمیکنه پروست ای پلی مردم کار کیسته کنش نمیزنه یک حرام زن نگه قچه دخترشه بو قط نموای وجی همین آبی میخری ضرر داره به حد همین آب به حد ضرر داره نه که مجبورم حاضر خوج خیدیسم ما بعد این زباره بعد باور کنه کارم بیچاره چیکار کنم کن نخرمش از بنجا بغلطم خو میبرم روی استال نخیم خو میبرم که دیگه نمیشه کار بسیاره باور کن میبینی بچه همون زنکای آخی ماده کسی باشه نباشه نیست فرق نداره زرینه بنایش نمره منجا 977 514 32 33 همون برادری که اونجا هست ای برادر عزیز همون زن نمره زرینه بنایش نمره توبه میشه خیلی زنکو شیبا نمیشه حرام زاده میگیره چی میکنه پاتی حرامی بدبخت میگیره نمره ده نویس 977 514 32 33 بنای زرینه بنای زنجا ما زاتایشی چیکارم بیستم جدا
бачааш набоша бо касе ки боша бая гуфтӣ мегӯям бача надоштааст мегӯянд як духтар доштааст мегӯянд номаълум як то что намедонам рости гап намедонам ай семенаш намедонам чӣ дора ай киҷо ай киҷо биданаш ин нав ҳамҷа бародар навист ки анадачиай ай шаҳри нав деҳаи қадиҷӯйбор будааст дар тарафи кӯлов шавҳар кардагӣ будааст ман мера скриншот кунам ки бо пагава дам чиз дар коре куҷоши ин ҳа деҳаи қадиҷӯйборе чие ӯзибес я мер бародари азизам куре пагама ира чӣ мекунам ана чӣ ном дора ира пага бо адреса бо ҳаст яда одаме ки бо ме партом ном фамилияшам мебинан ай твиттериора мебинам бо ба ҳамин хотири бародари азиз ин зани ҳаром ин ҳамин чанд рӯз чид ай чандин группҳо нихе группҳо админ мемонанд ку админ мегӯянд ку оқи падара вақте видеоша дар группҳо парафтесанд ку уже подписчикои ман чихе шерри наранда ухи дар ҳамаи ҷое ки ҳасте парафтесанд паҳнд кестанд аи оқи падар пакинут кестаҷа ҳуйгу хурдеста фаҳмидистен дар чанд ҷо админ будага немзанак мардума фреб мекард кор гуфта ай уҷо грехта уже ин одамо буд мега грехта мо мекана намедонем мега баъде мефаҳмем мега ин ҳаром будааст амо алейкум басалом як мардум масумша хурда дорад бародари азиз ин одам кори сиделкар агар хай касе бифаҳмен сиделка кори занак кампир нигоҳкунак ҳамин хема дору мега группа дора дар ватсап мардум ҳамтаре ҷалб мекунад ки биё кори занакиам хемхе 20,000 мети кора метиҳанд занак ин кори сиделкагира мефурӯшанд мисоли гап ин ҳамин хе мекуна мардума ҷалб мекуна мехара фаҳмидӣ мардум сума ай мардум мегира чолиш писками партоя ин ҳама беҳтарин ҳичи беҳтарин нести ту ягон чӣ нести ту одамгарӣ дар ҳама тинакта одамгарӣ тай дамдрун ранги пӯсти пиёза кадоми ҳама ҳаромзода мешиноса илтимос дар алоқа бибуроен паданалат медонед қариб чандин занакой аллоҳ шоҳидай 2 рӯз пеш 3-4 рӯз пеш духтараки узбек духтарака 20,000 ай золотои корона қарз мегира занак нигоҳ кунед оқи падар занака бики ида гуфти ӯ фарқи ёқи гуфти ҳамун узбеко ки фарқи ёқай беномуси оқи падара би суми ҳамура мегира наметияша фаҳмидестен ӯ мардак занша айхона беруниш мекуна духтаи узбек занг мезана ба узбекистон ба я азоб меда гирия дора то соати 12 шаб мега 11 маха 11 ханакида мурду мега соати 12 1 шаб мега шаварам ба хона раҳм дод мега мефаҳмед амира бародари азиз салом акаи хайри моҷи созен хубен ака ман оюмгилм ҳастам ака барои чӣ ҳамун видеои роӣ кардаги мара мошенника набароварден видеоҳоша роитон карда будам ку дар ҳақиқат ҳаромхӯрӣ кардагиай акаи фахриддиниге апай ҷон оғи смсам анами қадар бисёрай ти як бор дига бо зангам бинависам як бор дига бинависам ягом чӣ бародарои азиз бо мегумтон ки и ҳаромзода зан нигоҳ кунед ки қариб меши зиндаги инсона вайрон кардаги ҳароми бадбахт зиндаги инсона мардак мақсад узбек қариб зиндагиша чандиное ки медори вайрон шудаги пишти занакон мақсад сума метиҳам гуфта бирем бовар кунед ганда ҳаром одамай ин паданата қабида кал карда накун видео карда накун барои дигароша дарси ибрат шава як зани дигаш мисоли гап як зани дигаш ҳамин бега худаш занг мезана мега ки ака ма ягон хатоги ислоҳ ай ма ҳаста ман ислоҳ кунам худаш занг зада уже вақте ки видео дар группаш рафт уже худаш медона ку занг зад гуфтам ҳо ҳастай хитам группаш кардам пула ваъда кард ки амин мегардонам метавам амирӯз занак худаш уже занг зад медонист ки уже ман номраро уже роӣ кардаги будам ада ялава ки занг зиста будам худаш занг дагам хеле ман гуфтам ҳоз конференсия кардам одам ҳарча гап задам ба тишнаги ба чӣ кор ҳал ши ба ҳамин хотир ҳама ман ҳам дар ҳаёт хатогӣ дорам ман ҳам раҳи минус дорам ҳар як инсон раҳи хатогӣ дорад
ҳар як инсон чӣ ба дар ин видео мо ягон ошибка мекунем моро халқ мега мо ошибкану хатогимон ислоҳ мекунем ҳам ягон видеоам хе боша мо ислоҳш мекунем не ки ҳар инсон хатоги дорад аҳли ислом созен асабӣ нашин гап нест хатчабону гап нест биҷихем шероина лайк биҷихем видео паҳн шава беҳтарин мешавад просто обидное туда ки вақте ки мегӯй хатогиша ки апаҷон ҳамин кора нака ҳамин кора хеле мехезе ҳақуратоид мекуна ки рост ака ма вақидо ку ҳамтари ҳами ана хеле бигирем ана чӣ ном дора груба гаварӣ бигирем ранги агар корои ҳамиё мегӯем ку ман имрӯзо мисол ҷои кор реклама мекунам кажди одами 10,000-иша биём бигирам имрӯз соҳиби пул мешавам кажди одаме агар дар инҷо як зани узбак ҳаст ки ҳаромхӯр ва зани тоҷик аст бо ин ном тахмина ана тахминаш уҷо алоқа да баромадагие бародари азиз ана ту гӯш ки мара кадоми ҳасти значит иёра мешиносӣ ту ана ҳамун одамое ҳасти ки осина гуфти ки ай фалонҷо ба фалонҷо значит ту кадом одами наздики ҳамин одам ҳастӣ ҳамин бибро мардак бори алоқа бибро ҳамун зан бошӣ ба хубӣ бибро алоқа бибро занкном задум чанд бор ваъда кардем охир чанд бор бо мегӯӣ ки оимгул апай ё хоҳари намедонам бо мегӯй бо гуфтаистамад ки иншоалло видеош мекунам фақат шумо бо бинависен ҳамин занг мезан ҷавоб наметем бинависен кам смсои шумо боло бироя бовар ки ман ҳамин қаймрӯз мешунавам 100 смс намешава поён ҳамин хеле оқи падарои шайтонро биқапан як дуташа сарша кал кунан видео кунан ҳаромора иншоалло иёра видео мекунем иншоалло оқи падароро мо видео мекунем иншоалло ино иё долго намераванд иншоалло ё уха намераванд ёра ман ечо следующий видеом да гуфтагидем дар следующий видеом гуфтагидем ки биқапен калаш кунем сёмкаш кунем ҳаромзодара ман ба худо фахр мекунам ки мехи бародарои мо ҳастанд шукрони алло гап нест апай хатичабоно алло аз шумо розӣ боша не просто обидное да худо хору залилчон кунад омин не просто обидное ки мара именно ино шахсан мара занг бизана хатогӣ ма бигӯянд хирсанд мешавам ки тошдо як касе хатогӣ мара ди ма як хатогим ислоҳ шидагиам як хатогӣ мара бихезам бигӯям ман хирсанд мешавам ки ҳамин хатогӣ ман ислоҳ мешавам як раҳи минусаи ма плюс шава ма хирсанд мешавам ки дар ӯ дунё як раҳи ма кам мешава раҳи бади ма мегардам оқи падари ҳаром сини ма мегарда ки ту худоӣ мега сини ма ту ягон прокурорӣ мега адвокати коркуни давлатӣ мега ту мехези мара занг мезанӣ ман ҳайрон мешавам да ма ранги ту як инсону матра занг ки апаҷон ҳамин чизоро чӣ накун ака шуморо гӯш мекунам лекин рост мегӯем намедонам ки нав гӯш мекунӣ ка мекунам видеома будро ҳама видеом дар каналам аста не просто мада обидное да ки бо мегӯм ҳамин занакое ки сиделка мекунем бо мегӯм 20,000 сари одам бигирем оштон шава фақат кор битин маро низ гулистон фиреб кард чунки ман ба ӯ бовар карда будам ана бест махта шинохтам ту ки значит ту қатиш ҳамкорӣ доштӣ номи ихтимол як чиз гуфта будам қатиш ҳамкорӣ агар ҳамун зан бошӣ қатиш ҳамкорӣ як зани дигаам дошт ҳози ай пай ҳамун ҳастем ӯрам суратша биём ӯрам мебурорим қатиш ҳози ӯ зан аст ай кадоми худаш ба хубӣ бибироя инам тахминай буд тахминам ай боло шикоят буд худаш биромад видеоша накардем худаш биромад хатогиша гуфт ислоҳ мекуна всё кадоме ки худаш намебирояд кадоме ки хеле маҷбур мекуна хеле заставид мекуна видеош мекуна мебурорам ҳамаша касе ки худаш ба хотири худаш бирад зарина номрои мара навист инҷа ман номрома закрепит кунам мақсад бародари азиз чиай мақсад бародари азиз ҳамия ки мақсади мо бародари азиз ҳамия ки не номрои ман 977 514 32 номрои май бародари азиз кадомит ки мисоли гап чие занг бизанем номи худоро ихел гирифта боша худо бехабарам мега сини ман мегардам мега ту худоӣ
ака илтимос ҳамун голосои роҳитон кардагима абрад намада роҳӣ кунен акаҷон овози ҳамун Фахриддин буд ку мада дар кораи ватсапи мада маҳкам шуда гӯш каташ нам шумо мада дар ватсап бинависен дар ватсапи ма бинависен ма шумо дар роҳиш мекунам абрад на иншааллоҳ просто мада обидное ки зани модари тоҷике намехоҳам ҳамун тахмина биромад хидаш биромад хатоги хича гап зад ҳамун одам ягон ҷои чиш нест гуфт хидаш зананда ки додарҷон ма ягон хатоги ма ягон шикоят ай мо омадаги гуфтам ҳо ам зани дигара конференсия кардам гуфтам ки апаҷоно ма даи байнам бе ягон ҳақорат бе ягон ҷанги тема шавад инамҷа хуб бо якдигар фаҳмӣ бо бигем якдигар бигем бахшише чи бо нори якдигар шакидон алоқадан пулша ваъда кардаги ҳамин имрӯз ҳамин бегаҳ гуфт ё ки чӣ гӯ ҳамун бо занг зад ки акаҷон пула метия гуфт ҳазор раҳмати калом мада ном дуои ҳамун модар басай мада ҳамун дуое ки ҳамун модар метия худованд баракати биро ма 10 баробар мада метия фаҳмидистен шумо дуое ки ҳамун модарон мада метият худованд онро ризқи маро метия идибек ҳам як бародаре барои мора идибек ҳам як бародаре барои мора ҳичи не чӣ хеле шумо бародаре ҳамон як бародаре ба мара охир ман як чира нафаҳмидам чӣ ба ҳамин занакои тоҷики мора тоҷико кор меёванд боваршон намекунед неким як узбак кор гуфташон тоҷик як узбак ба номи мая аз ҳама фиребгари калон ҳамун аст анами ти худат зан ҳастӣ таам дар байни ҳамиё қуш ҳастӣ значи ҳамаи даниёра медонӣ таам қатъи ҳамиё қушӣ бо мегумад кадоми ҳастен нестен иде дар видеои дигарем гуфтагием ки чанд сурататона ёфтагием кадоме ки худаш ба хоҳиши худаш биброя суратош намеброя дар ютуб биброя хатогиша буга дар ютуб намеброя не ки вақте ки намеброя вақте мо маҷбур шудем суратоша меброем га намегемшон як чизи шикастагием бале хатиҷабоно бале нами ҷексон чи нест ку номад нобике чие нубике ба хубӣ бибро худат гап зан ҳамаш ҳал мешавад дарди сахт ғарибӣ бале дарди сахт майли хуб шудааст акаҷон баъди эфиртон менавӣ бо бинай дар ватсап на иншоалло ман баъди эфир зангат мезанам иҷода россия ё бошанд чи ба ҳамин хотир бародарои азиз модарои азиз ин ҳамин номрои май 977 514 32 33 чӣ намуди фребтон мекунад илтимос фақат салом нанависен ма илтимос ҳамин салом навистӣ фалон ному фамилията бинавис ки чи якҷои чӣ хеле фребт кардагиянд чекота бигироӣ ки ҳамаша бигироӣ ки тамом суратша роӣ ки чи дакада доши роӣ ки химада мебинам гашта ма худам зангат мезанам ягум боя бога худ мефаҳмони хишру тамом мекунӣ видеош мекунам бас яки занакора куни хеле пов додем уже слишком гузарондам слишкоми бад гузарондан ман 2 сол пеш як чабро оварда будам ним баробараш грехта буда ҳамин кор ҳаромзодо не ки бо сар кардан анаи сипас бо сар мекунӣ бо ки як я бихелмам ҳамин ҳаромро як ям занакор я бихелмам я саршон бутам бо далчи гум мешавам 100 бор дуод метам бачаҷон дар мулки ғариб худо нигаҳбонат бошад гап нест ҳазор раҳмати калон аз худо тарсед ба ман туҳмат накунед маро низ гулистон фиреб кардааст охир шуморо гулистон фиреб кардаги мегум дар ватсап ки ту номуче дар ватсап ма бинависне ватсап ма бинавис рои ку та ҳама даниёра медонӣ ин машиникора метони чӣ хел ту мегӯи туҳмат вақте як тора гап мезанад ту гапа ҷавоб наметӣ инами ватсапи ма дар ватсап ма будро бинавис ку та ҳамаи даниёра медонӣ значи қатъи ҳамиё будӣ значи қатъи ҳамиё ҳамкорӣ ягон чизи ҳамаиро чӣ хел ту мешиносӣ фреб кардагиам ту бибро алоқа фреб кардагиам бугӯ бародарои азиз боз ҳам мегум ва боз ҳам мегум ва боз ҳам мегум занҳои муҳтарам боз ҳам мегум ва боз ҳам мегум ва боз ҳам мегум ягон зани ҳаром да то ба видеовизов намебинед то паспортча намегиред напартоен сум ягон зода сум напартоен бо мегумтон ягон зода сум напартоен ягон зода мефаҳмед амира 90% ҳаромо мошенниканд хича нишон наметиҳанд фаҳмидасти 90% хича нишон наметиҳанд
ما هم طرفدار شما باشه جان. ای بای در ملک غریب به قدر یکدیگر. بله اپا جان بله. просто мада абид найда модари тоҷикай мегирад маҷбур мекунад худаш видео кун худаш маҷбур мекунад ки видео кун бо видеош кардан беномус хати кадом зани узбек чӣ карда баъди эфир ман ба шумо занг мезанам иншааллоҳ гап нестай ховд гирифта бо хова нагӯяд ки бо не саркадамҷи хурдана баъди эфир видео дорум бо видео карда накун монтаж карда накун баъзе оқипадарои беномусе мегӯянд ки ами блогери намерин ягон меҳнат кунин ҳаромзоде ки ами гапа мегӯй оқипадаре ки гуфтем груба гавада кун таваллуд шидагӣ та агар чени мо биё кор кӣ баъд мефаҳмӣ баъд авиакаса дорум стройка дорум 20 чанд нафар коригар дорем да як ҷош да иҷаш боло и қадар зуванокои телефон ҳар якира мо ҷавоб метиҳем ҳар яки иҷабра уҷабра проблема ҳар якида як бор бесем ба ақл ака чӣ хеле сум мепартоянд занако вай занагда шукрона кадоми ҳасти дар ҳамин номер ватсап да бинависед ака ҳар як савол да ҳамин номерда ватсап да бинависед ҳамаша иншоалло ҷавоб метиҳем бо мегӯм ҳаматон ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон заря телефоном камтаракай заря дамоном камтарак бо видео карда накур бо монтаж карда накур як-ду кори дига дорум бо ана чӣ ном дорам хоҳиш мекунам бародари азиз ҳама вақт хоҳиш мекунам ки дастгири якдига ассалому алайкум худованд меҳрубон нигаҳбонат боша гап нест ҳасанҷон аллоҳ меҳрубон нигаҳбонат боша ҳамин суханҳои беҳтарини шумо дуои модаро дуои бародаро ҳастанд ки иншоалло ки моро худованд дар ҳама територия нигаҳбон аст иншоалло бачаон сар ба сари ҳар як одами бесавод намон асабта вайронака гап нестай модари азиз бародари дастгирии моро асабӣ накунем ба паҳо хоҳарои ки мо ҷигарои мо ма мебарам барои шумо гап нест хатича модари азиз хоб ҳаматона ана чӣ ном дора бо хатитону мебарам ки ба худоҷа хоб слишком ҷақидесема кором бисёртаракай намешава уҷе дига ҳаминам хурдестам намешавам бовар мекунед бовар кунед намеша ҳаминам хурдестам нинда боши гап нест бира офарин ака худоҷон нигаҳбонат боша бародари азиз боз ҳам мегӯм аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша ҳар ки ҷое бошед ҳама вақт ҳаққам дуо кунед иншоалло ихе гуфтиам чи ихе наҷасо хушон осуза ҷои буромадан мегира ба ҳамин хотир фақат ашмо хоҳиш мекунам ки видеоро мепартоем ку ютубда ашмо ягон чиз намерам лайк монед комментария кунед падилиса кунед имо дори ватсап дори чи сайто дори просто падилисаш ки тамом ин ҳамин қадар ашмо хоҳиша бародари азиз ҳамин 90% намедонам ки чизои ошиқӣ дар историётон намедорам ҳамин любой чизотон ҳастай любой чиз авда як чиза мо ки як бародар як хоҳар шояд ки бишносам бидонам як кор бучава хоб гап нест модари азиз тоҷигул модарҷон суханотон қабул ба ҷону дил иншаалло хайр мо коро мебурам бо чӣ мекунам аллоҳ ёру мададгоратон боша ҳар ки ҷое бошем ҳама вақт дар ҳаққам дуо кунем боз ҳам мегӯм ва боз ҳам мегӯм дастгири якдигар бошем ана чӣ ном дора гапои дурӯғ мегӯй шайтон адрестате мана гӯш ки юсуф номи пайғамбар дорӣ хотири номат ҳичи намегӯм як бор та агар номус дошта бошӣ номри ма дар любой видео бо мегӯ ин ҳамин номри ма ҳай занг бизан ин ҳамин ҷам ин ҳамин номри ма ҳай ин 977 514 32 33 номри ма ҳай ин хеле говҷигар шен ин хеле ангни шери нар бишен занг бизанед хорошо хеле гуфтиам петух нашен дар ҳаёт мардак шен дар ҳаёт хорошо аллоҳ ёру мададгоратон боша бародари азиз боз ҳам мегӯм чӣ саволе мешавад дар ҳамин номро ё дар любой видеомро авиакасаки дар ҳамин номр ватсап дора бинависем ки ман фалон проблем фалон мушкили қатъи аллоҳ ёру мададгоратон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.